Таваллуди Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Ман Шалои Гулхоҷа дар хидмататон ҳастам. Азизон, салом. Нахуст муруре дорем ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз, 26 март. Мусофирони тоҷикро ба ватан овардаву ба карантин фиристодаанд, аммо ҳоли муҳоҷирони боқимонда дар Русия чӣ мешавад? Вазъ бисёр бисёр мушкил аст. Имкон дорад, ки ҳудуди зиёди муҳоҷирон ба кишвар баргарданд. Як гӯшаро сел мебараду дар гӯшаи дигар мардум ҳафтаҳо боз об надоранд ва ё шикояти сокинони ҷамоати Себистони Данғара аз беобӣ. Аз коронавирус то зиндагӣ дар Русия, Мадина Ахназарова, овозхони номдори тоҷик, сокинонро бо Наврӯз табрик кард ва аз фаъолияташ гуфт. Субҳи имрӯз боз даҳо муҳоҷири тоҷик, ки 5 рӯз дар фурудгоҳҳои Москав банд монда буданд, ба ватан оварда шуданд. Ҳавопаймои ширкати Тоҷик Эйр беш аз 200 мусофиронро аз фурудгоҳи Домодедово ба шаҳри Кӯлоб интиқол дод. Дар шаҳри Кӯлоб як бемористони дигар барои ба карантин фаро гирифтани шахсони бозгашта аз хориҷ холӣ мешавад. Дар раёсати тандурустии минтақа гуфтанд, баъди ҷобаҷо кардани афроди бозгашта онҳо таваллудхонаи шаҳриро низ холӣ хоҳанд кард. Дар арафаи бозгардонидани мусофирон хабаргузории Франс Пресс аҳволи шаҳрвандони Тоҷикистону Ӯзбекистонро дар фурудгоҳҳои Москав ба навор гирифт. Инҷо оши наҳор нест, балки фурудгоҳи Внуковои Москав аст. Муҳоҷирони тоҷику узбек ҳастанд, ки 6 рӯз боз чунин аҳвол доранд. Садҳо муҳоҷиру мусофир ноилоҷ дар фурудгоҳ мехобанд, чун парвози ҳавопаймоҳои онҳо бо ҳадафи пешгирӣ аз сирояти коронавирус лағв шудааст. Мардум дар рӯи замин мехобанд. Бисёр душвор аст. Бисёриҳо қариб бемор шуданд. Пову миён дард мекунанд. Муҳоҷирони мунтазир дар ин ҷо ба хабаргузории Франс Пресс гуфтанд, баъди лағви парвози ҳавопаймоҳо ба онҳо меҳмонхона ваъда карданд, аммо касе ба суроғашон наёмад. Бо вуҷуди издиҳоми зиёди мусофирон ва шароити номуносиби беҳдоштӣ, ба муҳоҷирон на васоили безараргардонӣ доданд, на ниқоби тиббӣ. Интизори дароз ҳамаро асабонӣ кардааст. Рӯзи сешанбе дар ин бистари пластикӣ тақрибан 100 муҳоҷири тоҷик шабро рӯз карданд. Рӯзи 25 март қисме аз онҳоро барои парвоз ба Тоҷикистон ба фурудгоҳи Домодедово бурданд. Парвозҳо ба Тоҷикистону Ӯзбекистон пароканда аст ва қимати билетҳо то 3 маротиба афзудааст. Иқболи 21сола аз Ӯзбекистон, ки кораш бесамар шудааст, инчун мунтазир буд ва мехоҳад аз ҳар роҳе ба ватан баргардад. Онҳо ба мо гуфтанд, ки баъди бозгашт ба Ӯзбекистон 2 ҳафта дар карантин мемонанд. Вале барои мо ин муҳим нест. Фақат мехоҳем ба хона баргардем. Дар Русия садҳо ҳазор муҳоҷири тоҷику узбек кор мекунанд ва лағви парвозҳо барномаҳои зиндагии бисёре аз онҳоро ба ҳам зад. Русия гуфт, бо назардошти вазъ онҳоеро, ки эътибори санадҳои иқоматашон лағв шудааст, мебахшад ва ҷарима намекунад. Мақомоти Тоҷикистон садҳо муҳоҷирро аз фурудгоҳҳои Москав баргардонданд, аммо садҳо муҳоҷиру мусофири дигар дар дигар шаҳрҳои Русия ва кишварҳои дигар мунтазиранду намедонанд чӣ кор кунанд. Эҳтимолан мусофирони тоҷике, ки ин чанд рӯзи ахир дар Русия ба ҳавопаймоҳои Тоҷикистон роҳ наёфтанд, маҷбур мешаванд то 1 май тоқат кунанд. Зеро аз фардо Русия барои пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус парвози ҳавопаймоҳоро аз фурудгоҳҳояш ба хориҷа ва аз хориҷ ба ин кишвар манъ мекунад. Тибқи омори ахир дар 56 минтақаи Русия 840 мубталои коронавирус ҳастанд. Қабл аз барнома суҳбате доштам бо Иззатамон, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик дар Русия. Нахуст аз ӯ пурсидам, ки бо ташкили парвозҳои хос аз Тоҷикистон барои овардани муҳоҷирони бандмонда дар Русия то куҷо ин мушкил бартараф гардид. Мушкил то ҳанӯз то охир рафт нагаштааст. Яъне қисмати зиёде аз ҳамватанон ҳанӯзам дар фурудгоҳҳои шаҳри Москав ва дигар шаҳрҳои Русия дармондаанд. Албатта, сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш ба харҷ дода истодааст, ки расидагӣ кунад ва мушкилро рафт кунад, вале мутаассифона ҳанӯзам мушкил ҷой дорад. Суоли баъдии ман аз Иззат Амон ин буд, ки чаро муҳоҷирони тоҷик талош доранд худро ба ватан бирасонанд, дар ҳоле ки бо таваҷҷӯҳ ба пеш омадани мушкили коронавирус Русия ҳафтаи гузашта барои будубоши муҳоҷирон дар қаламраваш сабукӣ дод. Баргашти муҳоҷирон хеле қаблтар аз шуюъи вируси корона дар ин кишвар шурӯъ шуд. Шумо хуб хабар доред, ки нархи нафт дар ин кишвар рафт поин ва қурби рубли русӣ низ поин рафт. Бинобар ҳамин кору фаъолият кардан дар ин кишвар барои муҳоҷирон дигар сахт шуд, яъне фоида надорад. Вақте ки қабл 30 000 рубл маош мегирифтанд, ин ҳудудан 500 доллар мешуд. Ҳоле аз ин 30 000 рубл ҳудудан 250, 300 доллар мешавад, фоида надорад. Яъне ҳудудан як моҳ ё 2 моҳ қабл муҳоҷирон аллакай ҷомадонҳои худашонро ҷамъ карданд ва доштан бармегаштанд. Владимир Путин дирӯз гуфт, ки ҳафтаи оянда дар тамоми Русия истироҳат эълон шудааст ва ин тасмим ба маоши шаҳрвандон таъсир намекунад. Аммо барои муҳоҷирон чӣ? Онҳо низ бартарӣ хоҳанд дошт ё хайр? Шаҳрвандои ин кишвар аз ҳисоби давлат маош мегиранд ба хотири ин таътилшон, вале муҳоҷирони корӣ намегиранд, гирифта наметавонанд. Вале ҳеҷ ҳарфе ҳам дар бораи он ки муҳоҷирон битавонанд ин маошона дарёфт кунанд, яъне дар вақти истироҳат, аз ҳеҷ ҷо зада нашудааст. Гузашта аз ин, муҳоҷирон дар ғайри замони таътил низ наметонистанд дарёфт кунанд. Яъне ҳамарӯза назди мо теъдоди зиёди муҳоҷирон ба хотири он муроҷиат мекунанд, ки наметавонанд маблағҳошонро дарёфт кунанд. Ҳоло дар ин ҳолати, мешавад гуфт, изтирорӣ, чӣ гуна онҳо метавонанд маблағ гиранд, дар ҳолате ки худи шаҳрвандони рус ин маблаға гирифтанда шубҳа доранд? Оё ба фикри шумо Тоҷикистон барои ҷилавгирӣ аз бемории COVID-19 бояд аз кадом иқдомҳо кор бигирад? Бо истифода аз фурсат ман ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомотҳои марбута мехостам муроҷиат кунам ва тазаккур диҳам, ки вазъ бисёр бисёр мушкил аст. Имкон дорад, ки ҳудуди зиёди муҳоҷирон ба кишвар баргарданд ва аз онҳо мехостам, ки сарфи беҳудаи маблағ дар корҳои, намедонам, ҷашнҳое ки картошкаву тарбузу харбузаву ҳатто, бибинед, мо тамоми дунё мотам дорад, вале мо сурур дорем, мо Наврӯзро ҷашн мегирем. Ташаккур мегӯем аз Иззат Амон, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик, барои суҳбат. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Барои бартараф кардани сели вайронгар дар ноҳияи Хуросон мақомот маъмурони наҷот ва кормандони ихтиёриро сафарбар кардааст. Баъзе сокинони деҳаи Ҳалқаҷар дар суҳбат бо Орзуи Карим аз Радиои Озодӣ сипосгузорӣ карданд, зеро мегӯянд, то расонаӣ шудани вазъашон мақомот ба онҳо таваҷҷӯҳи зарурӣ надоштанд. Сафарбар кардани 50 афсару сарбози Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва 400 ихтиёрӣ баъд аз он сурат гирифт, ки сокинони осебдида аз сел дархости кӯмаки фаврӣ карданд. Маҷор яъне мақсад, яъне ордам қисад, яъне. Шарифалӣ Мирзозода, сокини зарардидаи деҳаи Ҳалқаҷар, ба Радиои Озодӣ изҳори миннатдорӣ кард. Бисёр мо миннатдорем, ки нағз ҳамин Радиои Озодӣ омад, ҳамаро дидак, ҳама бохабар шуд, ҳама сардоро омаданд. Ай ҳамин раиси ҷумҳур бо хизмати аввал ҳамаро гап зад, ҳама омада, ҳамчи хизмат кард истодем. Нав ҳамаш омадам, ҳамаш 3 рӯз шуда хизмат кард истодем барои мардум. Қурбон Ҳакимзода, раиси вилояти Хатлон, барои кӯмак ба офатзадаҳо 4 тонна сӯзишворӣ ихтисос додааст. Ҳамчунин барои кашонидани сангу шағал чаҳор мошини борбар, ҳафт экскаватор ва дигар техника ба ин деҳа ҷалб шудааст. Мақомоти расмии ноҳияи Хуросон барои мардум шароитро муҳайё карда, се вақт хӯроки гарм медиҳанд. Тамоми ташкилотҳои ноҳия дар ҳамин деҳа вобаста шудаганд, тамоми муассисаҳои таълимӣ. Аз ҳисоби ҳолатҳои фавқулода 50 нафар солдатҳо иҷо омадагианд, кор карда истодаанд. Тамоми ҳамин мардум, тамоми ҳамин ёрдамчиҳо бо хӯроки гарм таъмин карда шудагианд, се вақт хӯрокашон ҳаст. Барои пешгирӣ аз хуруҷи ҳар гуна бемориҳои сироятӣ, хона ва заминҳои наздиҳавлигии 246 нафар дар деҳаи Ҳалқаҷар ва 73 ҳавлӣ дар деҳаи Пахтаобод, ҳамчунин муассисаи таълимии рақами 24, варзишгоҳ, бунгоҳи тиббӣ, кӯчаву роҳравҳо ва масҷидро дезинфексия ва ё безарар карданд. Дар натиҷаи боронҳои пайдарпай ва фаромадани сел дар шоми 21 март манзили сокинон дар деҳаи Ҳалқаҷар зери обу гил монда, як нафар сокини деҳа Мирзоқул Раҳмонқулови 59 соларо ба ҳалокат расонд. Мақомоти расмӣ мегӯянд, арзёбии хисорот идома дорад, вале дар умум сел ба беш аз 200 хона осеб расонидааст. Таври ҳамкори мо мушоҳида намуд, бо вуҷуди поккорӣ сел бархе манзилҳоро барои зиндагӣ номумкин кардааст. Яке аз зарардидаҳо Биби Шарифа Акбар ва ҳамроҳи ҳамсари бознишастааш ду фарзанди ноболиғ дорад, ки мегӯяд маълул ҳастанд ва онҳоро барои чанд рӯз ба хонаи хешовандон фиристоданд. Даромад карда намешавад, гирифта намешавад. Хеле дурани вайда даромада мешавад, ки ман зиндагонӣ мекунам. Ҷо надорам, ки дигар ҷо барам. Дигар чӣ кор кунам? Умедворем, дасти хайре ба ин модари зору парешон хоҳад расид. Дар ҳоле ки қисмате аз вилояти Хатлон ин шабу рӯз бо паёмади селу серобӣ дасту панҷа нарм мекунад, дар гӯшаи дигари ин минтақаи Тоҷикистон мардум лабташна мондаанд. Сокинони баландошёнаҳои ҷамоати Себистони Данғара бо фиристодани ин навор ба Радиоозодӣ гуфтанд, беш аз як моҳ мешавад, бинобар аз кор баромадани насоси обкашонӣ ба оби пок дастрасӣ надоранд. Онҳо мегӯянд, маҷбуранд бар ивази аз 20 то 25 сомонӣ об бихаранд. Мақомоти маҳаллӣ аз мушкилоташон хабар доранд, аммо бо гузашти ҳафтаҳо ҳал нашудааст. Дирӯз барои сокинони ин ҷамоат мақомот оби ройгонро ташкил карданд, ки тавре дар ин навор дида мешавад, қобили истифода нест. Навори пурраро метавонед дар Озодӣ видео тамошо кунед. Ва бинандагони азиз, дар ин қисмати барнома суҳбати Мадина Ақназар ва овозхони хушсадои тоҷикро барои шумо пешниҳод хоҳем кард. Афсона Акобиршоева Мадинаро сари деки суманаки наврӯзӣ пайдо карда, бо истифода аз фурсат дар бораи мавзӯи доғи рӯз коронавирус пурсид. Мадина, дар ин шабу рӯз, ки бисёриҳо аз коронавирус нигаронӣ мекунанд ва ҳамаи суҳбатҳо ҳам аз коронавирус аст, шумо як фазои идонае доред ва суманак мепазед. Шумо худатон аз кадом роҳҳои, масалан, эҳтиётӣ кор мегиред? Во-первых, хочу поздравить весь наш таджикский народ с праздником, с весной. Вот мы готовим сумалак в гостях у моей тети, и очень хорошо, что вы пришли к нам, вы нас застали в такой момент. Думаю, передача получится у нас интересной. Насчет коронавируса хочу что сказать. Слава богу, пока нашу страну это не затронуло, и дай бог, что не затронет, но меры предосторожности все-таки нужно соблюдать. Это мыть руки, это соблюдать гигиену и, конечно же, вот, и не создавать панику, что самое главное. Потому что, в общем, нужно верить в Бога, молиться, чтобы нас обошла эта болезнь, и все будет хорошо. У меня в машине очень много антисептика и влажных салфеток. Я постоянно, да, постоянно обрабатываю руки, потому что у нас такая работа, все, значит, муа, муа, салам, чаш, муа, муа. И поэтому у нас, нам необходимо, да, вот, соблюдать немножечко дистанцию, но в нашей стране это очень тяжело, у нас очень дружелюбный народ, и... но дай бог, все будет хорошо, я надеюсь. Бинандагони азиз, суҳбати муфассалро метавонед дар Озодӣ видео баъд аз чанд лаҳза тамошо кунед. Инҷо ман барномаи имрӯзаро ба поён мебарам. То суҳбати баъдӣ метавонед аз вебсайти Радиои Озодӣ истифода кунед. Наворҳои ҷолиб дар Озодӣ видео канали мо дар Ютуб гузошта мешавад. Ман фардо ҳамаи шуморо мунтазир мемонам дар навиди бомдодӣ. Худо нигаҳдор. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.